салом алайкум дӯстон, бардорома тамошобини ҳамашаи канали мо. Дӯстони азиз, ҳамакаса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳои нав-навро ба навор гирифтем ки пешкаши шумо мегардонем. Дӯстони азиз, касоне ки нав ба канал медарон, меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш обуна шавед ва подписатсия кунед, лайк монданро фаромӯш накунед, зангонаи каналро пахш кунед, зеро ин ки аз видеоҳои нави мо ҳама рӯза дӯстон бохабар бошед. дӯстони азиз, касоне ки мошин, хона, замин, квартира умуман чӣ маҳсулоте дошта бошед, ҳатман дар номерҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед. Дар номерҳои ватсаи мо барои реклама сурати маълумоташро равон кунед. Иншоаллоҳ мо дар навори оянда реклама мекунем. дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии канали мост. тамошои бо фароғат наворро то охир тамошо кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. کارا بینید ها اتحاد اینا کارا بینید برادر اینا همه بارا جمع میکنن هم برادر بارا همه قایقای کار مود اینو با گراج تاچکا داشتن نیست. سلام علیکم ساده بچه‌ها. تاجیکستان آباد میکنیم، تاجیکستان ما رو میسازیم. ما در جای باشیم فقط به یاد زن و فرزندمون میشیم، به یاد وطنمون میشیم. سربلند باشه، خانواده باشه. این بارا رو ببینید برادر. این یگان جای بهش نیست. این تازه ایدرونی کار ما با شما بنوار گرفتیم برادر رو کار کردن. سربلند باشه. لبای بچه‌ها لبای. این السلام علیکم. این برادرای تاجیکستان. السلام علیکم. باشه زندگی کار خوبه. زندگی کار خوبه. زنده باشید. سربلند باشه. ما با شما میفخریم. جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود کارو میکنند. سربلند باشه. زنده باشه. یک مشیران. تمام. زنده باشه. این برادرها رقمشون میمونم. تنها شما زنگ زدن. سربلند خانواده باشه. این برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما بود. اینا تمام این چیره بول میکنن، روی میکنن بودن. اینا سربلند خانواده باشه. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин мошини фурӯши мо дар навори имрӯза. хондаи саната мебошад. соли баромадаш 2010. объем мотораш 2. дӯстон, коробка передачи автоматикаи свечфарош танҳо бензин. мошин мега дӯстон дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сол пеш дӯстон аз вагон фароварда шуд. мошин мега ҳолаташ беҳтаринай қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нарша дӯстон 115 000 сомонӣ мега бо муомилаи хуб дорад. дӯстон аз ҳуҷҷат надорад мега. телефонҳо барои тамос дар экранҳои шумо телефонҳо мақсад номери ватсап шумондагия номери прасоишанд. касоне ки харидори аниқ бошад, марҳамат занг мизанед, маълумоти аниқашро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба дуюмин мошини фурӯшии мо. газели фурӯшӣ равон кардан. соли баромади 2004. 6 баллони нав, мотор 406. газел мега дӯстон дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хулос 6 баллони нав, кузовшам соза бародор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. адреса шаҳри туз мега. тарафҳои шаҳри туз тай. нарша 50 000 сомон мега. номери соҳибиш дӯстон мондагия муомилат дорад. аз 50 000 сомонӣ бо арзон мешавад. дӯстони аз номери ватсапша мондагия касоне ки мақсад дар ғарибӣ ҳастанд, мехоҳанд газелхар, марҳамат дӯстон, газели беҳтарин, занг бизанед, маълумоти пурраашро аз худашон дастрас кунед. мошини навбатии мо дӯстони азиз, хондаи саната, соли баромадаш 1997. объем мотораш 1.8 литрай, коробка передачи механикай, свечфарош бензин, газ. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ дӯстон қарор дорад дар тарафҳои шаҳри туз. нарша 20 000 сомон мега. дӯстон муомила дорад. телефонҳо барои тамос 977 88 67 378 дӯстон. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. аз номи канали мо ҳатман салом расонед. иншоаллоҳ бо арзон мекунад. дӯстони азиз, касоне ки агар мошини хона, замин, квартира дошта бошанд, барои реклама кардан, номерҳои мо дар аввали видео омадаги 925 066 4011. ба ҳамин рақамҳо дӯстон муроҷиат кунед. иншоаллоҳ мо техникаи шуморо реклама мекунем. мошини навбатии мо Opel Vectra A, соли баромадаш 1995 имсолай. объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачи механикай, свечфарош бензин, газ. мошин мега дӯстон дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нарша 25 000 сомон мега. холас 4 калпаки нав дӯстон. касоне мега харидор бошад,
номерош падарка муомила дорад. Телефонҳо барои тамос 938 00 7086. дӯстони азиз ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқашро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз мегузарем ба панҷумин мошини фурӯши мо Toyota Corolla D мебошад. соли баромади 2008 солай. Объем мотораш 1.6 литраи коробка передачи автоматикаи сӯзишвориш бензини газ. мошин мегӯяд дӯстон дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 та электропакет. мушкилӣ надорад дӯстон, мега нав ай Дубай оварда гишем, қарор дорад дар шаҳри Душанбе сарошна бо нархи 70,000 сомонӣ мефурӯшонад дӯстон, бо нархи арзон. номероҳо барои тамос 918 84 54 48. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқашро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстони азиз мегузарем ба шашумин мошини фурӯши мо ВАЗ 2109 мебошад. соли бароришаш 2001 солай. объем мотораш 1.6 литраи коробка передачи механикаи сӯзишвориш бензини холӣ. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дӯстон. нарша 110,000 сомонӣ мега. телефонҳо барои тамос 929 72 22 23. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқи мошинро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз ҳафтумин мошини фурӯшии мо Honda Sonata мебошад. соли бароришаш 2012. объем мотораш D дӯстон, коробкаш автоматикаи сӯзишвориш танҳо бензин. мошин мега дӯстон ягон мушкилӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка, хадавош ҳамаш хуб аст дӯстон. краска талаб нест. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 82,000 сомон мега. 4 та электропакет. одамони конкрет мега дӯстон занг мезанед, одамони бекор илтимос нороҳат накунед. телефонҳо барои тамос 904 28 25 29. ба ҳамин рақамҳо занг мезанед, маълумоти аниқи мошинро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, як подписчики канали мо Насим Теҷе Honda Starex гуфтагӣ буд. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хулас ҳама ҷур соза мега, мушкилӣ надорад. нарша сарошна бо нархи 22500 сомон мефурӯшад мешавад. телефонҳо барои тамос 886 00 24 28 дӯстон. ин ҳолати балонашам хуб аст. касоне ки Starex гуфтагӣ буданд, марҳамат занг бизанед, маълумоти аниқи мошинро аз худашон метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, боз як тӯи дигар Honda Starex мебошад. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. моторша мега нав кардагиай, дар ҳолати хуби техникӣ дӯстон қарор дорад. нарша 35,000 сомонӣ мега. хулас ин ҳолати балонашам хуб аст, бардоро мушкилӣ надорад. сарошна сум дар корай 200 202 69 02. ба ҳамин рақамҳо дӯстон занг бизанед, маълумоти аниқашро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ҳазор раҳмати калон барои диққататон, барои лайк ва подписатсия карданатон. аз дастгирии ҳар як шумо дӯстон миннатдор ҳастам, то имрӯз моро дастгир мекунед. як ҳаракат дигар кунед дӯстон, мо иншоалло ба қарибӣ 30,000 подписчик мешавем. иншоалло ки бо беҳтарин мешавад, навигариҳои нав, видеоҳои нав ба нав аз пеш мешавад дӯстон. раҳмати калон барои ҳамаатон. хайр дӯстон, то видеои оянда. худованд нигаҳбонтон бошад.